Салом, дӯстони гиромӣ, ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Хуш омадед ба дарси забони англисӣ дар 99 рӯз. Имрӯз дарси 30-юм аст. Хоб, касоне ки дарсҳои моро пайгирӣ доранд, аллакай медонанд, ки дарси чандум аст, ва касоне ки намедонанд, барои онҳо гуфтанӣ ҳастем, ки имрӯз дарси 30-юм аст аз силсила дарсҳои забони англисӣ дар 99 рӯз. Хоб, Шайх Теҷа омаданд. Салом алайкум ва салом, хуш омаден, Шайх Теҷа. Дер боз буд, набуден. Хубен дига, тенҷен? Чӣ хел шумо? Шукри Худо, хуб, тенҷ. Шумо нағз, соз? Фею, hello, hello, my sister Feyu, how are you? How is it going? Дуюм лайк, ташаккури зиёд. Алейкут бар салом, шайх. Хоб, Гулноза, нуҳум лайк. Салом ва алайкум салом, хуш омаден, Гулноза. Чӣ ҳол дорен? Хубен, тенҷен ҳама каса? Хоб, чӣ гуна ки аз расме, ки дар болои навор мебинен, имрӯз дар бораи vacation ҳаст гуфтугӯи мо. Vacation яъне ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Таътил, рухсатӣ, истироҳат. Хуб, яъне як нафар аз ҷои кор, бигӯем, ки ба рухсатӣ меравад ё ки ба таътил меравад, ё ҷои корам ки накунад, мегӯяд, ки ман як I'm going чиз to vacation, яъне ман ба таътил меравам. Яъне таътил ба як ҷои истироҳат, ба як ҷое барои истироҳат. Хуб, беҳтарин, беҳтарин. Хоб, дар бораи vacation буда. Vacation гуфтем, ки истироҳат, таътил. Хоб, гуфтугӯи имрӯзаи мо дар байни Муҳаммад ва Марьям ҳаст, яъне дар байни худ як суҳбате мекунанд дар бораи таътил ё ҳамун ба рухсатӣ рафтан, ба як ҷое рафта истироҳат кардан. Масалан, дар ҷои худмон, яъне мегӯяд, ки ман як 5 рӯза ё 3 рӯза ба Варзоб ба истироҳат меравам, ё ба, масалан, ки Оби Гарм ба истироҳат меравам, ё масалан як 10 рӯза ба Туркия, масалан, ки барои тамошо ё ки барои истироҳат меравем. Яъне ба ҳамин маъноҳо, яъне vacation to Canada, vacation to Canada. Canada, Canada ҳамун Канада, яъне таътил ба Канада, яъне истироҳат ба Канада, яъне таътил ба Канада рафтан мақсад. Муаллим, аёдум биромадай, ки шумо эфир даен. Чӣ ба? Яъне фикр кардем, чи ҳастам, премьера аст. Хоб, ҳеҷ гап надорад, ба хайр аст. Ташаккур барои ҷавоб додантон. Баъзе вақт шояд ки мо дер мекунем, ҷавоб додем, хеле миннатдорем аз шумо. Хоб, дигар оғоз мекунем, вақти шуморо зиёд нагирем ва вақти касоне ки баъдан тамошо мекунанд, вақти онҳоро нагирем ва боз видео дароз нашавад. Муҳаммад мегӯяд, ки "What's today's date? What's today's date? What's today's date?" Дар асл ин ҷумлаи хел аст: "What is today's date? What is today's date?" Як s ки дар what часпидагӣ аст, ин s яъне verb to be ҳаст, яъне дар асл is аст. Ҳамон s ки дар today часпидагӣ ҳаст, ин s apostrophe s аст, яъне ки possessive s, s милкият. Агар дар хотир дошта бошед, дар дарсҳои пешакина аз китоби New Grammar Time гирифта будем ин чиза. Агар касе ки хоҳиш дошта бошад ё ки дарсҳои моро нав дидаста бошад, метавонанд ба дарсҳои англисӣ аз китоби New Grammar Time, New Grammar Time 1 муроҷиат кунед. Дар он ҷа ба тафсил дар ин бораҳо гуфтагӣ гузаштагием. Хоб, Муҳаммад мегӯяд, ки "What's today's date?" Имрӯз чӣ рӯз аст, яъне таърихи имрӯз чӣ аст? Дар дарси гузашта, дирӯз буд, агар хато накунам, "What's today's date" буд ё ки "What's today", what today is day буд. What today is day, яъне имрӯз чӣ рӯз аст. Имрӯз ба маъное ки масалан душанбе ҳаст, сешанбе ҳаст, чоршанбе аст, ба ин маъно. Аммо "What's today's day", "What's today's date", ин ба маънои таърихи рӯз аст, яъне имрӯз чандум аст, яъне имрӯз таърих чандум аст, масалан дуюм аст, сеюм аст ё ки масалан якум аст, яъне дар бораи таърих аст. Ва Мариям мегӯяд ки "It's February 8th, it's February 8th, it's February 8th", яъне имрӯз 8-уми феврал аст. Чӣ гунае ки имрӯз мову шумо, яъне дар 8-уми феврал қарор дорем, яъне "It's February 8", яъне имрӯз 8-уми феврал аст. Ҳамин th агар баъд аз кадом рақаме омад, он аллакай ба маънои рақами тартибӣ мешавад. Яъне агар дар чор омад, fourth, fifth, масалан sixth, eighth, ninth, ninth, tenth, яъне ҳамон s th омад, ба маънои масалан якум, дуюм, сеюм, чорум, ба маънои рақамҳои тартибӣ аст. It's February 8, 8-уми феврал аст, 8-уми феврал. Хуб, боз Муҳаммад мегӯяд ки "When are you going on vacation? When are you going on vacation?" Шумо кай ба истироҳат меравед, кай ба таътил меравед, яъне ба таътил кай меравед, ба истироҳат, ба рухсат кай меравед? Хуб, Марьям дар ҷавоб мегӯяд ки "I am leaving, I am leaving on Sunday. We are going to Canada." Мо рӯзи якшанбе аллакай меброем. Хоб, leave тарк кардан мешавад. Хоб, ба маъное ки ҳамун ҷомона тарк мекунем, яъне ҳамун деҳамона тарк мекунем, мерем, ё ки ноҳиямона тарк мекунем, мерем. Ин дар тоҷикӣ намегӯем мо тарк мекунем, мерем. Дар тоҷикӣ мегӯем ки рӯзи якшанбе меброем, рӯзи якшанбе аллакай дар сафар ҳастем, меброем. "We are going to Canada, we are going to Canada." Мо ба сӯи Канада роҳсипор ҳастем, яъне Канада рафтанӣ ҳастем. Хуб, ин Муҳаммад тааҷҷуб мекунад, яъне мегӯяд ки "Really? Really?" Дар тоҷикӣ "really" мешавад тарҷума кард айростӣ, айростӣ. Яъне "really" мешавад воқеан, ҳақиқатан, аммо дар лаҳҷа мегӯем ки айростӣ. Яъне вақте як нафар мегӯяд ки мо рӯзи якшанбе аллакай меброем, мегӯем ки айростӣ, айростӣ, яъне рост гуфтистӣ. Яъне айростӣ ба маънои не ки ӯро мо дурӯғгӯ гуфтестем ё ки масалан ба ӯ бовар надорем, яъне ки тааҷҷуб кардестем ки мегӯем ки айростӣ меброем рӯзи якшанбе? Really? Really? Хоб, "really" гуфта, бо гуфт ки "The day after tomorrow, the day after tomorrow, the day after tomorrow, the day after tomorrow", яъне пагаи дига. Яъне хоб, "the day after tomorrow" мешавад ки рӯзе баъд аз пагоҳ, аммо дар тоҷикӣ намегӯем рӯзе баъд аз пагоҳ, мегӯем ки пагоҳи дигар. Яъне айростӣ пагоҳи дигар? That's very soon, that's very soon, that's very soon. Яъне ин хеле барвақт аст. Яъне ки мега шумо мақсад ки агар як нафара бидонӣ ки ҳар сол масалан моҳи май ба истироҳат биравад ё ки моҳи июн ё август, агар ҳар сол моҳи август биравад, имсол агар моҳи масалан июл раҳкӣ кард, мегӯем ки барвақт нестай, барвақт нест, яъне "That's very soon", яъне ин хеле барвақт аст, яъне хеле барвақт аст. Марьям мегӯяд ки "Yeah, I know, yeah, I know." "Yeah" ҳамун маънои чи аст? "Yes" аст. Яъне "yes" як каме расмитар аст, боадабитар аст ва "yeah" як каме бигем лаҳҷа аст, лаҳҷа ё ки ба чизи дигар бигем, каме қишлоқитар аст, қишлоқи ранг аст. Масалан, "Yeah, I know" мегӯяд, бале, медонам, яъне ҳа, медонам, яъне ҳа, медонам. Яъне чира медона? Яъне медона ки барвақт биромадиста, яъне барвақт аст. Хоб, ва Муҳаммад боз савол мекунад, мегӯяд ки "How long, How long are you going to stay there? How long are you going to stay there? Дар ин ҷо going ба маънои рафтан дигар намеояд, ба маънои замони оянда ҳаст. Яъне мегӯяд how long are you stay to stay, how long are you going to stay there? Шумо чанд қа монданӣ ҳастед дар унҷа? Шумо чанд қа, чанд муддат дар унҷа монданӣ ҳастед? Хуб, яъне савол кард ки чанд қа дар унҷа мемонед? Хоб, бале, бале, Муҳаммад is true. Марьям, yes, I know. Бале, дуруст, беҳтарин. Ва Марьям дар ҷавоб гуфт ки about 2 weeks, about 2 weeks, яъне ҳудуди 2 ҳафта, ҳудуди 2 ҳафта, яъне тақрибан 2 ҳафта. Яъне як нафар аз мо мепурсад ки чанд қа местӣ дар уҷо меравӣ, масалан чанд қа местӣ, мегӯем намедонам ростӣ, шояд ки як 2 ҳафта бестам, шояд як 2 ҳафта, яъне тақрибан 2 ҳафта. Хоб, боз Муҳаммад савол мекунад, мегӯяд ки when are you coming back? When are you coming back? Яъне кай бармегарден аз уса, аз он тараф кай бармегарден? When are you coming back? Кай бармегарден? Яъне кай бармегарден, мақсад кай меояен. Яъне шумо вақте ки ба таътил рафтестен, ба истироҳат рафтестен, хоб, фаҳмидем ки 2 ҳафтаина рафтестен, кай бармегарден, нақшатон кай аст? Марьям дар ҷавоб мегӯяд ки I'm coming back on the 18th, 18th. I'm coming back, I'm coming back on the 18th, яъне ман рӯзи 18-ум бармегардам, ман рӯзи 18-ум бармегардам. Нигоҳ кунем, 18 ва th омадем, яъне 18th, 18th, ман рӯзи 18-ум бармегардам. Ва Муҳаммад мегӯяд ки all right, хуб. All right яъне ҳама дуруст аст, ҳама туғрӣ аст. Хуб, дар инҷа ба маъно мешавад ки мегӯем хуб, яъне ба маънои ҳамун окей ё ки хуб дар тоҷик мегӯем фаҳмо, фаҳмо. All right, have a nice trip, have a nice trip. Have a nice trip мешавад ки сафари хуб, яъне дар тоҷикӣ роҳи сафед мегӯем, дар тоҷикӣ роҳи сафед мегӯем. Хуб, роҳи сафед, роҳи сафед. Хоб, дар русӣ, ба забони русӣ чӣ мешуд have a nice trip? Счастливого пути мегӯянд, агар хато накунам, счастливого пути. Хоб, инҷа Зебоҷон агар бошанд, бо хатогиро ислоҳ кунанд. Счастливого пути, агар хато накунам, ҳамин хел мегӯянд, роҳи сафеда. Хоб, инҷа Муҳаммад гуфт ки all right, have a nice trip, хуб, роҳи сафед шумода. Баъдан Марьям гуфт ки thanks a million, thanks a million, thanks a million. Хоб, яъне ташаккури 1 миллион, ташаккури 1 миллион. Хуб, дар тоҷикӣ ташаккури 1 миллион намегем, дар тоҷикӣ як чиз дига аст ки мегӯем ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Хуб, метавонам ҳаминро тарҷума кард ба маънои ҳазор раҳмат ё ин ки мегӯем миллион раҳмат, миллион раҳмат. Хоб, thanks a thousand намегӯянд дар англисӣ, thousand ҳамон ҳазор мешавад. Thanks a thousand, a thousand, thousand, аммо мегӯянд ки thanks a million, a million, яъне миллион раҳмат, ҳазор раҳмат. Хоб, ин буд гуфтугӯи имрӯза, conversation 15, яъне гуфтугӯи 15-ум аз дарси 30-ум. Хуб, ягон саволу пешниҳодо бошанд, одам зиёди бад аст, навбат ба навбат савол кунед, хуб мешавад. Агар саволо бошад, барои ин 30-40 нафара ҷавоб доданам бениҳоят як маҳорати баланд талаб мекунад. Аммо агар як се чор нафар бошад, хоб, дигар метавонем ки баъзе саволҳоро ҷавоб диҳем. Бинобар ин аз ҷиҳати бисёр будани одам хоҳиш мекунем, агар ба шарти саволҳо бошад, яъне як кас, як кас савол кунед, мешавад. Агар набошад, ба ҳамин эфири мо ба анҷом расид. Ташаккур аз он касоне ки моро дастгирӣ карданд, омаданд, дар ин эфир иштирок карданд. Ина бо нав 40 нафар шид, нав 30 нафар буд, бо 40 нафар шид. Хоб, маълум мешавад, ягон савол нест, иншоаллоҳ. Хуб. Хоб, фею навиштан беҳтарин муаллим, саломат бошен, ташаккури зиёд, раҳмати калом. Ба шумо раҳмат, ки қадр мекунем, меоем. Ташаккуру раҳмату сипос ба шумо. Туғри навист муаллим. Бале, бале, ӯ навиштагиҳои болоро дар назар дошта бошем. Бале, туғри аст. Яъне yes I know, yes I know, yes I know. Бале, ман медонам. Yeah I know низ мешавад. Yes I know, yes I know як каме расмитар, бо одобтар аст, яъне бо адабитар аст бигем, да. Yeah яъне камтарак лаҳҷави ранг аст. Хоб, хоб, касоне ки видеои моро баъдан тамошо мекунанд, дарсҳои пешакинаи моро агар надида бошанд, метавонанд бидроянд, бибинанд. Англисӣ барои навёдгирон ҳаст ва боз англисӣ аз китоби New Grammar Time ҳаст, англисӣ аз китоби Intro ҳаст. Хуб, кадомеш ки барои шумо муносиб бошад, ҳамонашро бигирен, чӣ кунен, тайёр кунен, бихонен ва агар имкон дошта бошед, моро дастгирӣ кунед, яъне ба подписаться кардан, лайк мондан ва нашр кардани дарсҳои мо. Шояд ки ба сабаби шумо як нафар дарсҳои моро тамошо мекунад, забона меомӯза, ёд мегирад ва шумо ҳам дар ин хизмат шарик мешавед, дар ин кори хайр. Хоб, дар ҳамин ҷа худоҳофизӣ мекунем ва гуфтанӣ ҳастем, ки то дарсҳои оянда дар ҳифзу амони Худо бошед. Goodbye. See you next class. Thank you so much.